бачаҳо салом. Бо шумо боз ман Нуриддин хабарҳои муҳими ҳафтаи гузаштаро дида мебурем. Сар мекунем аз ҷанги Абдурозиқ ва Эралӣ. Баъд аз он мебинем нофаҳмии Фаридун Одилов бо Асланбек Бадаев ва ниҳоят рӯзи 13 июл ҷанги муҳимтарини Карим Мадаҳӣ. пеш аз сар кардан аз ҳамаи шумо мехоҳам ки дар канали ман подписация кунед, лайкро монед. ин барои ман хеле муҳим, бародарони азиз. Дар шаҳри Дубай яке аз шинохтарин блогерони тоҷик Абдурозиқ бо дигар шинохтарин блогери ӯзбекӣ Эралӣ ҷанг кард. худи ҷангро бигирем, ҳар дуи онҳо хеле мощни бокс карданд. Блогери ӯзбекӣ аз Абдурозиқ камака калон буд, лекин Абдурозиқ маладеса. аз ин нигоҳ накарда худро зӯр нишон дод ва судя ба ҳеҷ кас ғолибиятро надода нича монд. Хай барои хафа ношидани онҳо ин нишара дод, вале ба бисёри мардуми мо худи ҷанг на он қадар зарур буд. барои бисёриҳо дигар савол дар мавқеи якум истод. барои чӣ Абдурозиқ бе парчами Тоҷикистон буромад ва дар охир баланд набардошт? бачаҳо, мо намедонем барои чӣ. мумкин саросимагӣ карда аз ёдаш баромад, ё ин ки нагуфтанд Абдурозиқ то ба парчам бурондан мумкин. мо ҳақиқатро намедонем. барои ҳамин бисёре гапҳои намешуда ки даштон назанед ба тарафи Абдурозиқ. пеш аз ҷанг Абдурозиқ дар саҳифаи инстаграмаш пост карда буд. дар он ҷо ӯ бо тоқии тоҷикӣ ва суруди миллии Тоҷикистон нависта буд: рӯзи ҷанг ман барои фахри ватанам тайёрам. ман боварӣ комил дорам ки ӯ хеле ватани худро дӯст медорад. аммо фахр кунем ки ин хел одами шинохтарин дар вес ҷаҳон дорем ва дигар гапҳо беҳудаанд. Абдурозиқ баъд аз ҷанг пул дошт ва хубтараш биёед ҳамакаса ӯро поддержкаш мекунем бачаҳо. ҳафтаи гузашта дар ҳама ҷо як хабари темаи бисёр воҳиманок шуд бо Фаридун Одилов. Фаридун Одилов баъд аз ҷанги Муслим Магомедов ва Григорий Пономарёв, ин ду ҷанговар дар веси Фаридун мебошад ва баъд аз ҷанг одами дуюми ACA Асланбек Бадаев гуфт ки ин ду ҷанговар Муслим ва Григорий беҳтарин ҷанговарон дар ин вес ҳастанд. ва ин суханон Фаридун Одиловро хашмгин кард, барои ин ки Фаридун худашро беҳтарин меҳисобад ва дар наздикӣ барои финал гран-при ҷанг мекунад. Фаридун ба ин гапи Асланбек ҷавоби пурра дода гуфт: суханҳои Асланбек мара дар ҳайран монд. намедонам барои чӣ Асланбек мара дар ҷойҳои аввал намехоҳад бинад. ҷанги Муслим манро дар ҳайрат намонд. барои ҳамин Асланбек ту ҳоло из ман худро нишон медиҳам ва баъд барои ман муҳим. ту чӣ мегӯӣ агар ҳамаи инҳоро ман бурам? Асланбек Бадаев ба ин гапи Фаридун хеле оромона ҷавоб дода гуфт: Фаридун, ман туро дар рейтинги топ 3 беҳтарин ҷанговар мебинам. ту набояд аз суханони ман хашмгин бошӣ ва умедворам ин суханони ту ба амал риста ҳамаро ҳоло ҳайрон мекунед. ин суханҳо хеле зуд, барои он ки барои худи Фаридун ин як мотиватсия мебошад ва як намуди хайр барои боз бисёр ба пеш рафтани Фаридун. Асланбек мужики хеле зуд ва ӯ ақидаи худро гуфт: мо набояд ба тарафи Асланбек суханҳои қабеҳ ва ганда занем, худро хеле паст карда нишон диҳем. ин ҳамаш тайёрӣ барои ҷанги Фаридун аст ва хайр барои ҷанги Фаридун ва танҳо бурдбориҳо ба Фаридун мо хоҳишмандем бачаҳо. ниҳоят бародари аз ҳама беҳтарин мо Карим Мадаҳӣ рӯзи 13 июл дар Қазоқистон дар шаҳри Алмата ҷанг дорад бо ҷанговари догистонӣ Дагир. ва ин ҷанг аз ҳама муҳимтарин дар карьераи Карим мебошад, барои он ки ин ҷанг барои пояси хардкор ва якум ҷанги онҳо ба пирӯзии Дагир анҷом расида буд ва бисёри кас дар он ҷанг Каримро беҳтарин меҳисобиданд ва дар комментариҳо нависта буданд ки судя ноадолатӣ кард ва ин беҳтарин шанс барои Карим мебошад ва ӯ бояд ин ҷангро бурида ба ҳама нишон диҳад ки судяҳо хатогӣ карданд. агар якум ҷангашро надида бошанд, ба телеграми ман ронда бинед ва фикри худро дар комментария бинависед ва аз ҳама хоҳиш мекунам рӯзи 13 июл ки дар Алмата бошанд, рафта Каримро паддержка кунанд ва дар он рӯз ман дар телеграми худ силкашон бибинам, барои он ки шумо метавонед ройгон тамошо кунед ҳамун рӯз 13 июл. ҳамин буд хабарҳои муҳими ҳафта. ҳатман дар онда подписация кунед ба ман, лайк монед. барои ман ин хеле зарур. раҳмати калом бародарони азиз. то охири ҳафта ё не то ҳафтаи дигар бачаҳо. раҳмат.